расман муҳориба дар вазни 57 килограмм байни ситораи нави UFC Муҳаммад Мокаев бо рекорди 9-0 ва дебютанти UFC Ҷаффел Филхо бо рекорди 14-2 рӯзи 18 март дар турнири UFC 286 дар Лондон. Ассалому алайкум дӯстон, хушомадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Барои пешравии канали мо лайкро зер карда 3-4 калима комментария нависен. мо бошанд UFC дар вазни нимёна Леон Эдвардс гуфт ки Ҳамзат Чимаев дар рӯйхати рақибони ӯ ба қайд гирифта шудааст. Чимаев ҷанговари хуб аст, аммо ман розӣ нестам ки гӯё ки ӯро шикаст дода намешавад. Чӣ гунае ки ӯро UFC муаррифӣ мекунанд. ӯ ҷанговари сахт аст, аммо ҳамавақт ҳаст роҳҳое ки ин гуна шахсонро шикаст дода мешавад. ана барои чӣ ҳозир ман 11 ғалабаи пайдарҳам дорам. ӯ низ дар рӯйхати ман аст ва ман ӯро аз пеши рӯи худ нест кардан мехоҳам. барои ҳамин бигзор ки Ҳамзат нишон диҳад ки вазни нимёнаро карда метавонад. ӯ бояд ки дар аввал бо Колби Ковингтон ҷангад ё ин ки ягон ҷанговари топи дигар ва баъд мо гап мезанем, гуфтааст Эдвардс. хотиррасон мекунем ки Леон Эдвардс муҳорибаи навбатии худро зидди Камару Усман рӯзи 18 март дар Лондон дар турнири UFC 286 мегузаронад ва ин муҳориба сеюм муҳорибаи онҳо хоҳад шуд. ана оиди Чимаев боша. баъд шаби гузашта президенти UFC Дана Вайт чунин суханҳо гуфт: мо оиди муҳорибаи навбатии Ҳамзат кор карда истодаем. айни замон мо ин саволро бо ӯ ҳал карда истодаем. худи ҳозир ман оиди ӯ ягон чиз гуфта наметонам. мо бояд ин корро ҳал кунем, гуфтааст Вайт. дӯстон, фикр мекунем ки аз суханҳои Вайт маълум аст ки онҳо бо Ҳамзат маслиҳат карда ва ба як хулосаи аниқ омада натавониста истодаанд. аввалин рақиби Нурулло Алиев дар UFC Рафаэл Алвес омодагиҳои худро барои муҳориба зидди варзисгари тоҷик нишон дод ва бояд қайд кард ки ӯ дар формаи хеле хуб қарор дорад ва гуфта мешавад ки мо шуморо муҳорибаи дурахшон интизор аст. ва дӯстон, вақте ки рақиб бо формаи хуб ба муҳориба мебарояд, пас ғалаба боз ҳам ширинтар мешавад, чунки ҳар як ҷанговаре ки ба UFC мераванд, онҳо ба мақсади бо беҳтаринҳо дар ҷаҳон қуввозмоӣ кардан мераванд. аз ҳамин сабаб чӣ қадаре ки рақиби ту сахт аст, ҳамон қадар сатҳи ту баланд мешавад, ҳамон қадар боварии ту зиёд мешавад ва ғалабаи ту боз ҳам ширинтар мешавад. барои ҳамин мо ба Нурулло муваффақият орзумандем. рақиби ӯ дар ҳақиқат ҷанговари сахт аст ва ғалаба зидди чунин рақиб сатҳи Нуруллоро ба ҳамагон нишон медиҳад ва ӯ метавонад ки бо ин ғалабаи худ дар UFC эълони калон кунад. хотиррасон мекунем ки муҳориба рӯзи 25 феврал дар турнири UFC Fight Night баргузор мегардад ки муҳорибаи асосии ин турнир муҳорибаи рейтингӣ дар вазни ним вазин байни Никита Крилов ва Раян Спан хоҳад шуд. президенти UFC Дана Вайт сабаби аз UFC рафтани Фрэнсис Нгануро гуфт: худи ҳозир барои ӯ конкуренсия камтар мешавад, аммо бар замми ин ба ӯ пули зиёд пешниҳод мекунанд. ман фикр мекунам ки ӯ рисковат кардан нахост, чунки ӯ маҷбур мешуд ки зидди беҳтарин ҷанговар дар ҳама замон Ҷон Ҷонс барояд. лекин ман ӯро мефаҳмам ва ин кори бад нест, аммо мо дигар гуна кор мекунем, гуфтааст Вайт. яъне дӯстон, оддӣ карда гӯем пас Дана Вайт гуфтанӣ аст ки Фрэнсис Нгану аз Ҷон Ҷонс тарсид, барои ҳамин аз UFC рафт. аммо дӯстон, ман бо ин суханҳои Вайт розӣ намешавам ва фикр мекунам ки айни замон Фрэнсис Нгану беҳтарин ҷанговари вазни вазнин дар ҷаҳон аст. айни замон ҳеҷ кас ба ӯ муҳорибаи конкурентӣ дода наметавонад. шумо чӣ фикр доред дӯстон? метавонед фикротонро нависен. дар канали мо ҳатман обуна шавен то боздид хонободу сарбаланд бошен.